дар ҷумҳурии Тоҷикистон татбиқи сиёсати инсондӯстона яке аз самтҳои муҳими сиёсати давлатии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. дар ин замина дар асоси Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв аз муассисаи ислоҳии Сеид Робчори сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии Вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон воқеъ дар маҳаллаи 1 Советскии шаҳри Душанбе 1036 маҳкум шуда аз адои минбаъдаи ҷазо озод гардиданд. طبق قانون جمهوری تاجیکستان درباره عفو به آزادی میبرایم. این باعث خوشنودی و خوشبختی هر یک محکوم شده است که به حیات سالم به نزد پدر و مادر، زن و فرزندان و اهل و عائله خود برمیگردیم. من یکی از محکوم شدگان به حساب میروم که نسبتا قانون جمهوری تاجیکستان درباره عفو تطبیق کرده شده است. مینه‌داری خود را به پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمون میرسونیم که نسبت ما محکوم شدگان غمخواری ظاهر نموده، محکوم شدگان را عفو نمودند. ин иқдом идомаи сиёсати башардӯстонаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон буда ба фароҳам овардани имконияти бозгашти шаҳрвандон ба ҳаёти осоишта ва мутобиқшавии онҳо ба ҷомеа равона шудааст. миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат мерасонам ки мо маҳкумшудагонро дар ин ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон афв намуд ки маҳкумшудагон озод шуда ба пеш падару мадарон, ба пеш зану фарзанд дубора бармегарданд. хурсандӣ мо ҳадду канор надорад. мо бармегардем ба назди падар, модар, зану фарзанд. оянда ҳаракат мекунем ки ба ин ҷиноят даст назанем дигар. ва гуфтаниам ки он ҷавононе ки дар озодӣ ҳастанд ақли худро истифода баранд. امامعلی رحمان سرور تاجیکستان پدر خرد و کلام خلق خدا بگوید آمین. امامعلی رحمان را خدا شود نگهبان. ای جناب عالی پدر عزیز مهربان، تا روزی که جهان باشه در بالای سر ما باشید. қобили зикр аст ки татбиқи Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв яке аз тадбирҳои муҳими сиёсати инсондӯстонаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон буда барои таҳкими адолати иҷтимоӣ, ислоҳи маҳкумшудагон ва бозгашти онҳо ба ҳаёти солими ҷомеа мусоидат мекунад. тафтиш ва хулосаи зарурии масъулини ниҳоди дахлдор барои расидан ба беҳтарин неъмати зиндагӣ озодӣ барои 225 нафари дигар низ имкон дод. ин нафарон аз тафтишгоҳи тафтишотии 9 каср 1 сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии Вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон ба озодӣ баромаданд. озодии ин нафарон дар асоси қонуни афв сурат гирифт. имрӯз пеш аз адои ҷазо ҷаноби олӣ маро озод кард. миёни 225 нафар ки имрӯз озодӣ насибашон гашт, 12 зан, 9 ноболиғ ва 52 нафари аз гумроҳӣ ба ҳизбу ҳаракатҳои гуногун шомил гашта ҳастанд. дар баробари дигар муассисаҳои ислоҳии кишвар қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв дар муассисаи ислоҳии 3 каср 7 сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии Вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон воқеъ дар шаҳри Душанбе низ мавриди иҷро қарор гирифт. аз 418 нафар маҳкуме ки дар ин муассиса адои ҷазо менамуданд, 62 нафар аз идомаи адои ҷазо озод гардида, муҳлати ҷазои адонагардидаи 232 нафари дигар кам карда шуд. шахсони аз муассиса озодшуда ин иқдоми башардӯстонаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро нишонаи равшани сиёсати инсондӯстонаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон арзёбӣ намуда, барои фароҳам овардани имкони бозгашт ба зиндагии солиму созанда изҳори сипос карданд. خطای خود ما فهمیدیم مدت 3 سال و 6 ماه همی محکمه بودیم، اصلاح شدگیم، در آینده میبریم برای ملت دولت سهمی خود را میگذاریم. пайвандони маҳкумшудагони озодшуда бо эҳсоси самимии хушҳолӣ наздикони худро истиқбол намуда, барои ин иқдоми башардӯстона ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори сипосу қадрдонӣ карданд. ин қадар меҳнати шарафе ки мекунад дар ҳаққи ҳамин мо мекунад ку ягон кас кардагӣ нест эътирозира. ҳарчанд гуноҳ бузург аст, фазилати авфкунанда зиёдтар аст мегӯянд. фазилатмандиву меҳрубониву гузашт намуданҳои пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба наздикону пайвандони шаҳрвандоне ки таҳти омилҳои мухталифи ҳаётӣ даст ба ҷиноят задаанд, шодию нишод ва хушҳолии беандоза бахшид. дар асоси Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи афв аз 16 июни соли 2026 ба муносибати 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ки бо тасмим ва пешниҳоди пешвои миллат
президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон қабул гардид, имрӯз аз муассисаи тарбиявии 3 каср 12 сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон 114 нафар ноболиғони ба хато гироҳ дода аз адои боқимондаи ҷазо озод карда шуданд. ба ягон намуд қонуншиканӣ даста мезанам, ҳамчун як шаҳрванди озоди ҷумҳурии тоҷикистон зиндагӣ мекунам. дар муассисаи тарбиявии 3 каср 12 сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон 145 нафар ноболиғон адои ҷазо менамуданд ки қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи авф аз 16 июни соли 2026 нисбати ҳамаи онҳо татбиқ гардида, дар асоси санади ҳуқуқии мазкур 114 нафар озод ва нисбати 31 нафар муҳлати адои ҷазо кам карда шуданд. رحمت بر جناب عالی که ما مادرها رو در همین روز خرسند کرد به حد می‌ندارم. این تحفه بهترین در عرفه جشن 35 سالگی برای همه محکوم شدگان و والدین میباشد. جناب عالی یک بار دیگر اثبات برای تمام دنیا کرد که عدالت در تاجیکستان ما در جای اول است. падару модарон, хешу табор, наздикону дӯстони авфшудагон ки чашми умед ба бахшиш доштанду нияти неки ислоҳи фарзандони роҳгумзадаро дар тафаккур мепарвариданд, аз қабули қонуни авф ва лаҳзаҳои дидор бо фарзандон шукргузорӣ намуда, санъати бахшидану гузашт намуданҳои пешвои миллатро ки ба роҳнамоӣ ба роҳи рост, оромиву осудагӣ дар оилаҳо, муттаҳидию ваҳдати миллат, ба ворид намудани доираи васеи шаҳрвандон ба фаъолияти созандаи ҷомеа ва давлат нигаронида шудааст, ҳамду сано хонданд. ҳамин қадар падару модаро ҳозир дуо доранд ки каноре надоранд. раҳмати калон ҷаноби олива 35 сол қабулу татбиқи 18 қонуни авф ва бахшиши наздики 200,000 шаҳрванд. ин иқдом дар таърихи башарият ва ҷаҳони муосир назир надорад. ин ташаббуси фараҳбахш аз афкори фалсафию сиёсӣ, фазилатҳои инсондӯстонаву мардумсолорӣ, меҳрубониву таҳаммулгароӣ ва хиради волои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон манша гирифта ба ҳаёти озоду босаодат баргаштани даҳҳо ҳазор зиндонӣ ва таҳкими оилаҳову ҳамбастагии бештари ҷомеа мусоидат менамояд. бо шукргузорӣ аз фазои амн имрӯзҳо аз пайки накӯи татбиқи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи авф аҳли оила ва пайвандони шахсони маҳкум буда, инчунин тамоми шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон хушҳоливу хурсандӣ менамоянд. ин иқдоми нек аз шахсияти бахшанда, инсондӯст ва меҳрубону шафиқи халқ будани пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дарак медиҳад. дар ин замина гуноҳи 273 нафар зиндонӣ аз муассисаи ислоҳии 3 каср 2 сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон воқеъ дар шаҳри ваҳдат авф гардида ба озодӣ, яъне назди фарзандон, волидайну пайвандон, муҳити оилавӣ баргаштанд. ман ҳамчун як маҳкумшуда имрӯз аз авфу бахшиши пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бисёр хушҳол ҳастам. ин озодӣ фақат хурсандӣ ва хушҳолии ман нест, балки хушҳолии падару модар ва фарзандону аҳли оила ва хешовандони ман мебошад. رحمت بر جناب عالی، هزار رحمت که فرزند مرا جواب داد، همیشه در تار سر ما باشه. من مدت تنها را دستگیری کرد، 100 ساله شد. این روزا را انتظاری کشیدم. қонуни авф барои бисёре аз шаҳрвандон имкони бозгашт ба зиндагии муқаррарӣ ва муттаҳид шудани дубораи оилаҳоро фароҳам меорад. амалигардонии қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи авф дар муассисаи ислоҳии муолиҷавии 3 каср 13 сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон лаҳзаҳои хотирмону пурнишод, арзиши инсонӣ ва иҷтимоии ин иқдомро боз ҳам равшантар таҷассум менамуд. ба ҷаноби олимон ҳазор раҳмат, миннатдоргӣ ки ҳамихе рӯзои хуши хирсанда ба мо насиб гардонд. имрӯз дар асоси иҷрои қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи авф аз муассисаи ислоҳии 3 каср 1 сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон 120 нафар маҳкум шуда аз адои ҷазо озод гардиданд. лаҳзаи озодшавӣ барои ин афрод оғози марҳилаи нави зиндагӣ мебошад. миннатдории хидмат аҳли ҳама маҳкумшудагоне ки аз ҳамин муассисаи 3 дроб 1 ба ҳукумат ҷумҳурии тоҷикистон ба пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонем ки моро бо як бор дигар бо имконият дод ки
ما این همه با زندگی آباد آسوده برده در پیش فرزندو در پیش پدر مادر زندگی آباد آسوده کنیم. ای شاه صلح و وحدت امام علی رحمان دائم باشی سلامت. امام علی رحمان با جهد و مهنت تو آباد تاجیکستان پشت و پناه ملت. امام علی رحمان راه و پل و نیروگاه بنیاد کرده ای تو جاوید بماند نامد. امام علی رحمان. дар вилояти суғд низ татбиқи қонуни мазкур идома дошта аз муассисаи ислоҳии 3 каср 5 сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон воқеъ дар шаҳри хуҷанд 891 маҳкум шуда аз ҷумла 10 нафар шаҳрванди хориҷӣ аз адои минбаъдаи ҷазо озод гардиданд. ҳамзамон нисбат ба 1350 нафар маҳкумшудагони ҳамин муассиса муҳлати адои ҷазо кам карда шуд. ҳазор раҳмат ба ҷаноби олӣ. ин қадар маҳкумшудаҳо шаҳрвандо ба озодӣ мебароянд. ин як бор дигар шансе дод муҳтарам ҷаноби олӣ ки мо дигар ҳамин хатогиҳое ки кардем дигар накунему ва ҳаёти озодона ва ҳаёти софдилона хизмат содиқона ба давлати миллати худ кунем. ما مردمای شهروندای خارجی را ما را آزاد کرد. پروردگار کریم خاریب زاری را نبینه سرفراز باشه. شکر خداوند که به ما چنین پرزیدنتی صلح دوست انسان دوست وطن پرور برای وطن برای ملت خود جان فدا داده است. татбиқи ин қонун на танҳо як санади ҳуқуқӣ балки рамзи меҳрубонӣ бахшиш ва ғамхории давлат нисбат ба шаҳрвандон мебошад. амалӣ гардидани ин иқдом намунаи барҷастаи инсондӯстӣ ва меҳру муҳаббати пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон нисбат ба халқи хеш буда барои озодшудагон имкони навро фароҳам оварда умеди бозгашт ба зиндагии солим ва созандаро дар қалби онҳо бедор месозад. мен маҳмудҷонов бобурбек дилшодбек оғла шаҳрванди ӯзбекистон. гуноҳи моро ҷаноби олӣ муҳтарам эмомалӣ раҳмон бахшиданд ва имрӯз мо ба назди оила бармегардем ва аз ин ғамхорӣ миннатдорем. биз миннатдорчилигимизро ҳаммамиз билдирамиз. ашхоси озодшуда ки то ин замон дар муассисаи ислоҳии 3 каср 5 сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон воқеъ дар шаҳри хуҷанд барои содир намудани ҷиноят аз озодӣ маҳрум карда шуда буданд аз ин иқдоми шоиста хурсанданд ва озодиро неъмати бебаҳо арзёбӣ мекунанд. ба дидори наздикон фарзандон оила ва хешу таборони худ муяссар мегардем. хурсандӣ мо канор надорад. ҳазор раҳмат ба ҷаноби олӣ. имрӯз гурӯҳи калони маҳбусон ки то ин муддат вобаста ба ҷинояти содир кардаашон бо ҳукми суд дар муассисаи ислоҳии 3 каср 3 сарраёсати иҷрои ҷазои ҷиноятӣ вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон воқеъ дар шаҳри хуҷанд давраи ҷазоро сипарӣ мекарданд ва як қисми ҷазои таъиншударо адо карданд дар асоси қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи афв озод карда шуданд. این روز رو انتظار بودیم که کی در محبسخانه برای ما باز می شود و مینداری خودم رو ما پیر و جوان همه محکوم شدگان با پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان میرسونیم و وعده میتیم که برای گل شکوفایی وطن عزیزمون کمر همت خواهیم بست. یک احساسات عجیب با وجود میاد چون که آزادی این بهترین نعمت است. дар муассисаи ислоҳии 3 каср 3 шаҳри хуҷанд имрӯз 506 нафар маҳбусон ки як қисми давраи ҷазоро гузарониданд бо сиёсати инсондӯстонии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар асоси қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи афв озод гардиданд. ҳамчунин имрӯз аз тавқифгоҳи тафтишотӣ 9 каср 9 шаҳри хуҷанд 60 нафар аз идомаи ҷазо озод гардида аз тарафи наздикону пайвандони хеш гарму самимӣ истиқбол гирифта шуданд. озодшудагон ва пайвандони онҳо таъкид доштанд ки иқдоми сарвари давлат таҷассумгари раҳму шафқат ва бовар ба инсон умеди нав бахшидан ба зиндагии инсонҳо ғамхорӣ ба модарону кӯдакон ва таъмини зиндагии шоистаи онҳо мебошад. дар муассисаи нигоҳдории маҳкумшудагони рақами 9 каср 5 шаҳри исарафшан низ имрӯз 28 нафар маҳкумшудагон дар асоси қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи афв ва озодӣ баромаданд. ҳамчунин аз муассисаи сукунатии шаҳри хуҷанд 589 нафар бо татбиқи қонуни афв аз адои ҷазо озод гардиданд. қонуни афв ҳамчунин нисбат ба 41 нафар зан ва 3 нафар ноболиғ дар ҳудуди вилояти суғд татбиқ гардида онҳо низ имкони бозгашт ба оила ва ҷомеаро пайдо намуданд.
дар назди муассисаҳои ислоҳӣ сарёсати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри хуҷанд ва истарафшан шумори зиёди модарон, кӯдакон, пайвандон ҷамъ шуда аз ин бахшоиш амалии инсондӯстӣ бо дидори наздикони худ маҳбусони озодшуда баҳраманд шуда бо ашки шодӣ, таманниёти нек, изҳори сипосу қадрдонии хешро ба пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баён доштанд. сардори тавқифгоҳи тафтишотии рақами 9-3 шаҳри хоруғ низ 8 нафар шаҳрвандони аз вилояти Суғд, ноҳияҳои Рӯшон, Ванҷ, Ишкошим, Шуғнон ва шаҳри Хоруғро ки ба озодӣ баромаданд, онҳоро ба зиндагӣ созанда ва риояи қонун даъват кард. Яке аз озодшудагон Хуршед Шарифҷонов аз шаҳри Конибодоми вилояти Суғд низ барои чунин ғамхории президенти мамлакат изҳори миннатдорӣ намуда таъкид кард ки баъди озодӣ зиндагии навро оғоз намуда ба меҳнати ҳалол машғул мешавад.